Салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз як навгонии киштаги дар рабрис ҳама аз он савол карда истоданд. Яъне оиди тариф дар тарафа яъне функция пайдо шудаги тарифни опсия. Мисол старт ва база ва премиум. Яъне ки мо премиум пайваст кардем. Премиум чӣ хосият дорад? Фарз кардем вақте шумо савдо мекунед ягон бора, масалан чихе ки вай кардавед. Яъне вақте савдо мекунед, шумо дар чӣ кор мекунед? Дар мақсад дар поёни товари шумо, дар поёни бори шумо нишон медиҳад ки яъне шумо премиум продавец ҳастед. Дидед? Масалан дар инҷа ҳамин чиза нишон медиҳад. Шумо яъне ки премиум продавец ҳастед. Яъне ҳамира пайваст кардем. Хоб ин бепул нест, яъне ки иҷо гуфтаистед ки метавонед ҳамарӯза суматона гиред, дополнительный запрос на отчет поиска, яъне инҷа ҳамаи услугошо вай кардаги. Хоб яъне инҷа бо функсияи нав вай кардагие ки вақте мо тарифа пайваст кардем, мо дар подписка ҷема яъне тоҳфа кардем. Подписка ҷемш чие? Яъне подписка ҷем чӣ кор мекунад? Тарифиш якмоҳа 1900 рубл мегирад. Яъне ҳамин маълумотҳои дар бораи бортоно пурра ба як гуфте пурра медиҳад. Но ин маълумотҳоро аллакай мо гирифта метавонем, чунки дар инҷа боз як навгонӣ пайдо шудагие. Ҳамин чиза, яъне дохили аналитика мешавем. Яъне инҷа дора функсияи ино буданд аввал ҳозир шудагие, яъне ки поискови запрос. Яъне мо метавонем ҳар як маҳсулоте ки дорем онҳоро ба воситаи яъне ҳамин брендро набинем. Масалан ҳамин бозичаи мо фарз карда мебинем кадом запросо қатъи яъне моро меёбам. Фаҳмидед? Яъне ки инҷа аст мисол игровая приставка, Xbox, фалон бисмадон, яъне ки ҳамин запросо қатъи чӣ кор кардагианд? Ҳамин товари моро харидагианд. Яъне поиск позиции дар ҷои чандума, яъне амира бизанед дар ҷои чандум мебарояд. Пришли ҳамин гап қатъи чанд кас омадагианд, положили, например, в корзину, конверсия поиска. Масалан ҳама ҳамин отчётҳоро дар ин боло нишон додагӣ. Хоб ин якум навгоние ки бениҳоят барои мо қулай аст. Яъне мо медонем бинем ки уже картаи мо дуруст пур кардагӣ ё ки нодуруст пур кардагӣ. яъне дар бораи картаҳои мо пурратар маълумот мегирем. Ин яъне агар реклама поиск и каталог кунед, яъне ки ҳамин чизо дар инҷа мебарояд, фоидаша мебинед. Дигам яъне ки приоритет покупателя кардагӣ. Мақсад дар ҳаминҷа мо дар чӣ кор кардагӣ? Масалан мегирем отчёти 3 моҳара, квартални отчёта мегирем, тақрибан квартални отчёта мегирем. Яъне нишон медиҳад ки яъне ҳамин маҳсулоти моро занҳо бисёр мехаранд, яъне аз 36 то 41 соларо. Хоб яъне инҷа нишон медиҳад ҳамаша ки чанд кас тамошо кардагианд, чанд кас корзина добавит кардагианд, чанд кас заказ кардагианд, чанд кас харид кардагианд. Яъне инҷа дидед, яъне 48% мардҳо мехаранд, 86% занҳо мехаранд, 3% дигар яъне ки чи вай надоранд, яъне пол надоранд. Одамое ки регистратсия кардаги нестанд дар Wildberries, яъне полшон аниқ нест, ҳамон мехаранд. Мисол Wildberries навкушодагӣ медороянд мегиранд. Мисол дар инҷа дар дигар магазин нишон метавонад ҳамин отчёта, яъне ки медорем дохили аналитика, приоритет покупателей. Хоб яъне инҷа дар мегирем квартални отчёт. Хоб квартал сохранить. Яъне ба мо нишон медиҳад ки аллакай иҷода уже занҳои IC то 35 сола ҳастанд. Занҳои IC то 35 сола дидед, иҷо уже мардҳо каманд, занҳо бисёранд, барое ки ин магазини мо косметика мефурӯшад. Аз ҳамин лиҳоз яъне ҳама ҳаминро нишон медиҳад. Хоб яъне история вашей покупки инҳоро нишон медиҳад. Аз ҳама асосӣ яъне нишон медиҳад ки ҳамин товари моро чӣ хел хариданд. Яъне по поисковым запросам, да, по поисковой выдаче. Поисковая выдача чие? Вақте шумо дохили Wildberries мешавед, яъне инҷа менависед набор для, мисол ҳамин товари мо, да, фарз кунем набор для макияжа. Яъне ҳамин товари мо чӣ қадар ки дида истодаед, дар топ истодагианд, яъне аз ҳамин лиҳоз подачашон бисёртар. Ба ҳамин хотир яъне товари моро бисёр мехаранд. Ин поисковой запрос аст. Хоб яъне дуюм вариант, яъне карточка товар. Карточка товар чие? Вақте ки мисол ҳамин товари мо мисол дар лупои товар ки ворид шуданд, мисол мебинанд ҳамин товари моро, бо поён мераванд, манаира уже карточка товара мегӯянд дар ин поён. Яъне дар ҳаминҷа бисёр нишон медиҳад, аз ҳаминҷа дуромада товари моро, маҳсулоти моро мехаранд. Сеюм яъне ки главная страница. Главная страница чие? Масалан медороем дохили ҳамин главная страница. Главная страница. Одамое ки яъне ҳамин чиза заинтересованиянд, яъне вақте ворид мешаванд дар ҳамин главная страница яке мебарояд нишон медиҳад. Дидед? Масалан главная страница товари мо буромадагӣ. Хоб ниятаи дигараш буромадагӣ. Яъне дар ҳаминҷа мебарояд нишон медиҳад. Хоб бо инҷа дасте ғайри главная страница
як баъзе магазинҳода срок доставка теза, яъне влият мекунад. Инро чикор кардан дар кор, яъне охвата бисёр кардан дар кор, ки срок доставка вайша. Переход, прямой переход, посилки товар, яъне мо реклама кардагӣ будем, дар внешняя реклама, яъне иам хушрӯ влият кардааст. Покупатель, яъне бо ҳастаи каталог. Каталог масалат ман инро каталог мегам, мақсад медорояд. Красота. Красота медорен. Хоб, яъне ки ҳамон категория набор для ухода мисол мешава, мисол мебинанша, мегиранша, ё ин ки набор декоративни косметика, мисол красота, мисол для макияжа, да, мисол чизое ки барои макияж дар кора мебарам, инро каталог мегӯянд. Хоб, яъне ҳами исходаи ҳами мо метавонем расшод гирем, бинем ки кадом вай қатӣ чӣ хел переход кардагианд дар карточкаи мо, яъне ки ҳам позитсияро сахттар гирифтан дар кора, барои ки ҳамон чиз барои мо сахт эффект доста. Ин позитсия хеле хуб аст, яъне дар инҷа нишон додагиа ки мисол занакҳои чандсоларо мехаранд, чӣ хел мекунанд, чӣ кор мекунанд, яъне ки статистикашам додагиа инҷа. Масалан, ҳами клиентҳои мо, ғайри маҳсулотҳои мо боз чиҳо мехаранд. Метавонед аиам уже расшод бигиред барои магазинтон ягон чизои навгони добавит кардан. Хуб, боз дӯстони азиз, дар баъзе магазинҳо пайдо шудагӣ функсияи фарз кардем лояльност. Лояльност чия? Яъне инҷа моро Wildberries вазифадор мекунад, ки мо бояд масалан савдо кунем, минимални савдо, яъне уже аллакай мана ин картаи мо, мана ин магазини мо ба мо ҳамон вайра дод, мо аллакай началниша гузаштем, барои мо награда дод. Яъне награда дод, награда чия? Яъне поставка, яъне поставка метия. Мо метавонем поставкаро истифода барем, яъне метавонем ки транзитни поставка айкуҷо ба куҷоро вай кунем. Хоб, яъне Краснодар бояд рӯй кунем, через кадом складо мешава, чӣ хел мешава, ҳамира бояд гуфта ки барои мо арзон мекунад. Но ба ҳар ҳол қимата, яъне писад кунем, агар мо инро аз Москва рӯй кунем то мисол Краснодар, Минск, дигар ҷо, Казан ё ки дигар ҷо, инам аллакай суми хуб места. Баъд аиҷа бо ба ҳуҷра мерава, яъне транзаксия қимат мегирад. Чемаи мо бояд ки истифода барем хизматрасонии логистикӣ, яъне компанияи логистикӣ ҳаста ки метавонем ба воситаи рӯй, яъне инҷа мегӯяд ки агар уже 396 000 савдо кунем ҳамин моҳда, яъне уже аллакай боз дигар награда метавад. Яъне мо бронзовӣ кишид, бронзовида мақсад метавона мана ин услугоро барои мо арзон кунад. Уже серебряный кишид, мана ин услугоро, яъне ки скидка за хранениша арзон кунад, ё ки возврата арзон кунад, хранениша арзон кунад. 18 бо вообще агар золотоида бигзарем, моро агар золотоида гузарем, яъне ки Wildberries моро бисёр чизода ба гуфти худ, яъне ки дастгирии бисёртар мекунад. Но ино ҳамаш як моменти ҳастанд ки Wildberries моро маҷбур мекунад ки бояд мо савдо кунем. Так як дар бозори Wildberries аллакай ҳама огаҳ ҳастанд, рӯз то рӯз селерҳо бисёр шуданд, нархи наво ҳар хел шуда истодааст, яъне ин цела қапидан дар як уровень бениҳоят қиин аст. аз ҳамин лиҳоз мақсад ин чизо уқа барои шумо лозим нест. ба диққататон ташаккур. Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи шумо бод.